Дуруд мегӯям. Барномаи ногуфтаҳоро ин замон бо актёри номдор, хеле ҷаззоб Хуршед Мустафоев шурӯъ мекунем аз толори мебели Алфемо, воқеъ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Бухоро, 3234. Хуршедҷон, дуруд. Салом. Чӣ ҳолу ҳаво доред? Ман саломи тамоми бинандаҳоро ба шумо мерасонам. Саломат бошед. Ман ҳам салом мегӯм ба ҳама, субҳшон ба хайр бод. Чӣ ҳол дорӣ гуфти, яъне ман пештар гуфта буд, ки шояд баъзе вақт мегӯянд, худам да мегӯм, ки шаб сар шуштан ё обозӣ намекунам. Дига ҳар гоҳе ки шаб сар мешумам, обозӣ мекунам, ба саҳар мехезам, каҷум, мегӯм, намегарда гардана. Ҳамин камека ғам додест, дига ҳамаш хуб аст. Яъне невралгия, остеохондроз мегӯянд, шояд ҳамон шуда бошад. Шояд. Остеохондроз гуфти, камакак тарсонди. Оҳиста оҳиста пир мешавем. Дига пирия ба кала бояд бигирем. Ва воқеан мо ку аллакай ба гардан гирифтем, лекин шумо ҳеҷ ба гардан. Ба гардан гирифтагӣ. Хуршед, чанд сола шудед? Ҳамин сол 43 насиб. 43? 43 пур мекунам. Худованд агар рӯморо сирх кунад, барасем то ҳамон рӯза. Вале мисли ҷавони тақрибан 30-солаед. Ташаккур. Хуршед, дар чандин филмҳо нақш офаридаед ва насле ки кӯчак буд, аллакай бузург шуданд ва мегӯянд, масалан, мардҳои тануманди солманд меоянд, мегӯянд, ки мо Хуршедро аз кӯдакиамон мешинохтем. Ман мегӯям: мебахшед, шумо чанд сола? Хуршед чанд сола? Хуршед аз шумо ҷавонтар. Антиквариат. Антиқа. Антиқа. Агар соли 2005 филми аввалин буд, Ширин, агар хато накунам, 11-ум филм порсол сабт шуда буд. 11 филм, филми тоҷикӣ. 11 филм. Ва ҳамеша дар ҳаёт шумо аксҳои худро дар Инстаграм ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ бо як кӯдаке мемонед. Барои ман ҷолиб аст, ки он кӯдак ки аст, аз куҷо аст, моли ки аст? Аслан маҳсули муҳаббати ки аст? Маҳсули муҳаббати дӯстои ман аст ва номаш Мино. Хеле дӯсташ дорам, хеле хеле дӯсташ дорам гуфтан кам аст, беҳад дӯсташ дорам. Ин қадар дӯсташ дорам, ки яъне мисли кӯдаки худам аст. Ва ҳатто падару модараш мегӯянд, ки кӯдактай. Баъзе вақт занг мезана падараш, мега: «Биё, кӯдакта бигибар, ғам дод, бира, қатиш камкак прогулка». Хуб, аку ҳозир 6-сола шудааст, худоро шукр, худаш занг мезана. Дирӯз занг зада буд, гуфт: «Интизор ки биёӣ, ман мехоҳам он чиё аст ку, самокат, самокато ки худшон мераванд». Дучархиҳо. Ҳо, гуфт: «Ман бисёр мехоҳам ки яъне покатаемся». Русӣ ҳарф мезана. Худ ман бисёр мехостам, ки дилу гурда намекардам. Ман кам как трус ам в этом плане. Тарсунчак. Да, ҳар дафъ нигоҳ мекардам, дилам мекашид, аммо кам как шарм мекунам, ки бигираму, яъне кӯча мардум зиёда, нағалтам, шарманда шавам, мардум натонистам, ин аз дасташ наомад. Баъд оқибат дина занг зад, гуфтам: «Хуб, мебиём». Ва мо дирӯз ҳамроҳш каме гаштугузор кардем дар шаҳр. Дӯсти ман Мунира Дадаева, духтарчаи Мунира Дадаева аст. Духтари актриса. Актриса аст, бале. Ва яъне аз чӣ хел бигӯм, ҳамон рӯзе ки 40-рӯза шуд кӯдак, Мунира, театр яъне кор аст барои актёро, яъне мо сарсахтем. Шавҳари Мунира чӣ чӣ кор мекунад? Сино, ман метавонам чӣ кора аст нагум, аммо яъне як марди, як ҷавони хеле, чӣ хел бигӯм, ҷавонмард аст бисёр як. Ин ягона фарзанди онҳо аст? Бале, ягона фарзанди яъне Мунира бо Сино. Яъне 40-рӯза ки шуд, Мунира театр омад, чун кӯдак 40-рӯза ки аст, бояд, яъне бояд модар ҳамроҳш бошад. Чӣ гуфта шуморо садо мекунад, Хуршед? Шуморо чӣ гуфта садо мекунад? Хуршедик. Аслан медонӣ, чӣ мега, вақте мепурсанд кӯчада, вақте мебинанд шиносо, мега: «Это кто для тебя?» Говорит: «Это мой принц». О. Мега: «Хуршедик мой принц». Хуршедик, мега, падару модараш ҷангш мекунад, ки Хуршедик нагу, тағо бугу, дядя. Мега: «Не, это для вас он дядя, для меня он Хуршедик». Яъне мисли кӯдаки худам дӯсташ медорам, чунки аз хуб 40 рӯза буд, овард театр ва мо ҳама якҷоя нигоҳ мекардем. Ва чун дӯсти наздик ҳастам бо Мунира, яъне бештар боварӣ мекард ба ман ва ҳамеша дар дасти ман буд. Ва ҳамин хел ман бисёр кӯдака дӯст медорам, кӯдакҳоро бисёр дӯст медорам ва Чаро худатон кӯдак истеҳсол накардед? Хуб, нашуд. На, ма яъне аз ин, яъне ин чиз пӯшида нест, барои ҳамин метавонам рӯшод бигӯм, ки нашуд. Оиладор нашудед? 8 сол зиндагӣ кардем якҷо, бале, аммо кӯдак нашуд. Бо ки, Хуршедҷон? Шарт аст, ки бугӯм? Ихтиёр доред. Яъне бисёриҳо медонанд, агар ихе нагӯм, яъне ҳамон дӯсте, ки гуфтам, Мунира, яъне ма бо Мунира яъне ҳам якҷо будем. Ва ана сюрприз! Ва Шумо бо Мунира зиндагӣ мекардед? Мунира, яъне ҳамсари шумо буд? Бале. Аз шумо ҷудо шуд, бо Сино хонадор шуд ва онҳо соҳиби фарзанд шуданд. Яъне мо ҳамчун дӯст ҷудо шудем. Яъне як рӯзе расид, ки гуфтем, чӣ хел гум, мо яъне бисёр нофаҳмиҳо мешуд ҳамроҳи, яъне бо ману Мунира доири кор. Яъне Мунира актриса, ман актёр. Мунира коргардонӣ мекард, ман ҳамчун актёр дар спектаклаш бозӣ мекардам. Ман коргардонӣ мекардам, Мунира дар спектакл бозӣ. Яъне нофаҳмиҳо бисёр мешуд, аз оне ки мо хеле наздик будем. Вақте ки ман мегуфтам: «Мунира, ман ба маъқул нест, ки ин кора мекунӣ, ин хел бояд кунӣ», вай ғурур дошт, қаҳрш мекард. Ва мо ҳамеша вақти кор ҷанг мешудем, ҷангҳои сахтам мешудем. Ҷанг то кадом ҳад, то ҳадди То ҳадде мешуд, ки мегуфтам ба ҳам дарафтодан? Ҳо, ва киро мешуд ки мавриди озор қарор медод? Шумо ба таври ҷисмонӣ мезадед? Не, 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 яъне ки то ин дараҷаи кор нарасад, яъне мерасид, қариб ки то ҳамин дараҷа мерасид. На, ягон бор нарасидам. Яъне ҳар чизе, ки рӯи дастам То ин дараҷа мерасид, гуфт. Яъне ҳамин қариб ки бояд то ҳамин дараҷа бирасад. Ма чӣ хел бигӯм, ҳар чизе, ки дар пешам меомад, ки мезадум, тит мешуд, яъне чойник буд. Ғазабро бо ҳамин роҳ мебаровардам, ки яъне даст дароз накунам. Ҳеҷ бор мушт набардоштед сараш, агар иқрор шавем дар Мунира мушт бардоштагия. Мунира буд, ки қаҳрш мекард, меомад, мезад, мегуфт: «Я тебя ненавижу, ту мара гӯш намекунӣ, ту мара ғам медиҳӣ. Ҳо, яъне ту пас мезанӣ». Мегуфтам: «Охи, пасзанӣ нест». Аксул амали шумо чӣ гуна буд дар чунин? Мегашту мерафтам. Яъне баъд як рӯз бисёр сахти ҷанге шуд, ҷанги сахте шуд, ки ман гуфтам: «Биё, якдигари мо бо накушем ва беҳтар аст, ки дӯст бимонем». Ва мо ҳозир ин қадар дӯстии хубе дорем, яъне дӯстем. Ҳозир вақте ки ҳамроҳ кор мекунем, ва буд чанд боре, ки мегуфтам: «Барои чи ту ҳозир гӯш мекунӣ, пештар гӯш накардӣ? Агар пештар гӯш мекардӣ, шояд ҳозир дигар буд зиндагии мо». Гуфт, ҷавобаш, ки «Значит, Бог нас создал друзьями, поэтому мы друзьями друг друга понимаем, а как возлюбленные мы не могли друг друга понять». Сино яъне медонист зиндагии пештари моро ва ҳозир медонад, ки мо дӯстем ва хеле қавӣ аст дӯстии мо, ва медонад, ки мо яъне ба ғайр аз дӯстӣ дигар чизе нест байни мо. Ва барои ҳаминам ман бо Сино дӯстам ва барои ҳамин Сино баъзе ки хонаи онҳо шумо меравед? Бале, Сино мебиёяд хона. Сино барои ман ҳамчун дӯста, яъне ҳамчун бародаре. Ва ҳар дафъе, ки занг мезана ё табрик мекуна бо иду зодрӯзо, ҳамчун бародар менависа, ки «Бародар, ман табрикат мекунам». Яъне мо ҳамчун бародарем. Аслан барои бисёриё дика. 7 сол зиндагӣ кардед бо Мунира? 8 сол. Дар 8 сол чаро соҳиби фарзанд нашудед? Чӣ хел бигӯм, вақте ки Мунира ҳомиладор буд аз шумо? Бале, ва пеш аз ин хабар, пеш аз сафари ман ба Ҷумҳурии Қирғизистон буд, сафари ҳунарӣ, Мунира, ёдам аст, мегуфт Вот ты меня бросаешь, дар ин ҳол ту мана мепартои, мери. Мегум, яъне ман илоҷ надорам, ман наметавонам ки наравам, яъне ин кори ман аст, яъне ҷашнвора аст ва ман бояд раваму, яъне нақшмо иҷро кунам. Хоб, занои ҳомиладор бисёр нозук мешаванд, яъне мефаҳмам. Яъне худаш мегуфт ки не слушай меня, яъне ман гуфтан мегирем, гӯш накун. Ҳамин гапа мегуфтам, ман ором мешудам, баъд аз як лаҳза бо мегуфт: вот ты меня бросаешь. Ва вақте ки ман сафар доштам, аз сафар баргаштам, омадам, яъне хабар дод ки, чӣ бигӯм, яъне кӯдак нашуд. Переживание ки Мунира дошт, яъне, видимо, стресс. Стрессу ин чизо, яъне халал расонд ки, яъне кӯдак нашуд, афтид. Афтид. Баъд аз ҳамон вақт, яъне Мунира бисёр метарсид, яъне метарсиду намехост ва он ҷанҷолое ки мо ҳама вақт доштем. Хайр, Хуршед. Худашам мегуфт, намешавад, ба фикрам. Фуруғи Фаррухзод ҳам мегӯяд, вақте ки зан не мегӯяд, ин маънои онро дорад ки ҳа. Яъне ҳа неи Мунира намефаҳмидам. Ва гуфтед ки мезадед, мешикастед баъзе чизҳоро дар вақте ки аъсобатон хароб мешуд. Чиро мешикастед? Ҳар чизе ки дар пешшон буд. Як бор як оинае доштам дар гримхона, яъне ҳамон ҷанги сахте ки доштем, ҳамон охирон ҷанг, дар гримхона як оинае доштам ки тӯҳфа карда будам, бисёр арзишманд буд бароям, аммо арзишаш аз Мунира кам буд, барои ҳаминам шояд онро шикаст. Яъне баъд ҳавай рафт. Аз асбобҳои ҳамарӯза боз чиро шикастед? Телефон шикастед? Телефон, бале. Чанд то? Дилам зада буд. О, якто, яктоша шикастагӣ. Зарфҳо беҳисоб. Зарфҳо беҳисоб, чойнику, пиёлаву, таваққу, оина. Воқеан душвор аст, ду одами ҳассос вақте ки бо ҳам баҳсу мунозира. Мунираам бисёр, чӣ бигӯм, ба гуфти бибиам мегуфт. Дар ақидаи худаш устувор аст. Ҷаттӣ. Дар ақидаи худаш устувор. Бисёр устувор аст. Мегуфт не, ман мегуфтам не, вай мегуфт не, яъне чӣ хел бигӯм. Бори шудааст ки либосҳои шуморо аз балкон ба поён ҳаво? Не, ин кор, ин хел муттаҳамӣ надорам. Мунира ин хеле бад намекунад, маам надорам хеле ки бигӯм, румол тапарсудам, бигӣ. Ин кӯдаки зебо Мино огоҳ аст аз ин розҳои шумо? Не. Акнун огоҳ мешавад? Шояд, яъне ки Яъне омода ҳаст ба ин марҳила Мино? Намедонам. Медонӣ, чӣ мега Мино? Мега: я выйду замуж за Хуршедика. Кӯдак аст, намефаҳмад. Ҳама вақт мега. Ёдам аст, зодрӯзи Мино буд, табрикш кардем, Мунира шиштагӣ буд, Гулнора, дӯсти мо, Сино буд, дӯсто бисёр буданд, ки гуфтанд ки в будущем кем ты хочешь стать? Гуфт: я буду актрисой, с Хуршедиком вместе буду работать, и я потом за него буду, я замуж за него выйду. Гуфт: как ты выйдешь за него замуж? Вақте ки ту калон мешӣ, Хуршед мусафеди лоғар меша, намеш, яъне ту занаш намешӣ. Баъд истоду, камо как фикр кард, гуфт: не, Хуршед лоғар намеша, пир намеша, он меня будет ждать. Кӯдаки хурд аст, ин записошам ҳаст. Ман боварӣ дорам ки вақте калон шуд, яъне аз ин гуфтаҳош шарм мекунад ва мо ҳама вақт мумкин. Хайр, чаро шарм мекунад? Баръакс, бояд ифтихор кунад, зеро кӯдак беолоиш дӯст медорад. Ин ишқи як кӯдак аст, ишқи як кӯдак аст, ки як инсонро бо тамоми ҳастиаш дӯст медорад ва оҳиста оҳиста чун булуғ карду ақлаш низ рушд кард, аллакай мепазирад шуморо мисли падар. Ман фикр мекунам, ки аллакай пазируфтааст мисли падар дар умқи дилаш. Ва як чизи дигар: Мунира зиндагиашро сохт, бо Сино издивоҷ кард ва соҳиби фарзанд шуданд, Мино. Чаро шумо дигар насохтед зиндагиатонро бо нафари дигаре? Ё ин ки баъди хулосаҳои бардошта аз зиндагӣ бо Мунира тасмим гирифтед, ки танҳоӣ хубтар аст? Солҳои аввал ҳамин хел буд. Агар ҳамин бошанд, не, бас. Ва яъне хулоса барориам кардам, ки гуфтам, агар то 25-солагия зан гирӣ, мегирӣ, баъди 25-солагӣ овораи кор мешӣ, танҳоида одат мекунӣ, хеле душвор мешавад зан гирифтан. Барои бародарам гуфтам, ки то 25 солагита гир, ки бад намегирӣ. Хуршед, бисёр як хулосаи ҷонсӯз кардед шумо, ба ман хеле таъсир расонд, ҳатто мӯи баданам хест. Гуфтед, ки ба танҳоӣ инсон одат мекунад. Чӣ тавр яъне? Ман ба танҳоӣ одат кардагим. Ва медонам, ман баъзе вақтҳо фикр мекунам, ки ман зиндагим дар танҳоӣ мегузарад ва дар танҳоӣ анҷом меёбад. Ҳамин хеле ҳис дорам, намедонам барои чӣ. Хуршед. Не, бешухӣ мегӯм, яъне чӣ хел бигӯм, баъзе вақт ҳиссе, ки ман дорам, яъне моя интуиция меня никогда не подводит. Реально. Хуршед, як савол: марги худро чӣ гуна мебинед ё ҳадс мезанед? Дар кадом фазо? Дар танҳоӣ ҳатто? Чӣ тавр яъне? Ҳозиро, яъне вақтҳои охир, раньше, пештар метарсидам. Аз марг? Ҳо, ман фикр мекунам, неужели, яъне наход, яъне вақте мешавад, ки меня не будет. Ҳозиро, яъне фикр мекунам ва пеш аз хоб ҳама вақт мегӯям, ки эй Худо, коре кун, ки ман саҳар чашмома во кунам. Ва вақте ки саҳар бедор мешавам, Худоро шукр мегӯям. Дар танҳоӣ? Дар танҳоӣ, вақте ки ма ҳаст вақтое, ки саҳар бедор мешавам, Худоро шукр мегӯму баъд мегӯм: а мог бы не проснуться, вот так бы меня не стало. Хуршед, чӣ тавр мехоҳед бимиред? Аслан мехоҳам дар вақти кор, дар саҳна. Дар саҳна ё дар вақти сабти филм, ҳангоми кор. Медонед, ма ҳама вақт мегӯм, ма устод доштум, устод Аҳмадҷон Қодиров, дарси ҳаракати саҳна дарс медоданд. Медонед, рӯи по аз дунё рафтанд. Ва не, дар вақти кор не, рӯи по, яъне як марди солим. Ва яъне мо вақте ки пурсидем, чӣ гуна шуд, гуфт, рӯи по буд, хона дуромад, аз бозор омаду сеткоя монд, чиз ки яке ҳамихе рафт ва ҳамин рафтагиш рафт. На бе ягон оҳу. Бе ягон оҳу во, бе ягон касалӣ. Ва ҳама вақт мегӯям, ки ин қадар, чӣ хел бигӯм, марги нобаҳангом, ногаҳонӣ. Ҳо, беазобу беҳечӣ, яъне мисли ҳамин як чизе шавад, яъне дар саҳнаи кор. Ва албатта мехоҳам, ки агар дар саҳна боша, намоишнома ба анҷом бираса, ки таъзими тамошобин боша ва баъд бирам бе ҳечи ҳамихе. Хуршед, вақтҳои охир мебинам, ки як шабакае кушодед дар Ютуб ва дарсҳои актёрӣ медиҳед, ё ин ки наворҳоро касе мегирад, мемонад он ҷо, дарсҳои актёрии шумо. Чанд бор дидам наворҳоро дар Ютуб, ки дар як ҷо нишастаед ва ба зумраи ҷавонон аз актёрӣ дарс меомӯзед. Ин дар Ютуб, ин дар Ютуб аз ман накушодам. Ман бисёр мехоҳам, аммо чӣ хел бигӯм, ман камакак танбалам. Барои танбал ки ҳастам, мегӯм, ман агар кушом Ютуба, ман чӣ мепартом онҷа? Дарсҳои актёрӣ. Ҳо. Тренинг, мастер классҳо. Мумкин, барои ин ки аввалин вот мастер классе, ки яъне пурра мастер класс буд дар Ман дидам мастер класси шуморо дар Ютуб, ҷолиб буд. Дар театри Конибодом, бачаҳои шаҳри Конибодом, бачаҳои театри шаҳри Конибодом хоҳиш карданд, ки ман омада бошам ва яъне як кореро ҳамроҳ карда бошам. Яъне ман нагуфтам, ки ман гуфтам, ман ягон бор нагузарондам ин хеле коро, метавонам, наметавонам. Гуфтам, хуб, ҳар чизе ки боша. Бо онҳо хоҳиш карданд, ки тема импровизатсия, мавзӯи импровизатсия боша, ва рафтаму мо якҷо як импровизатсия кардем. Ман аз онҳо хеле чизҳои зиёд. Вале ман аз шумо хеле чизҳо омӯхтам. Воқеан, импровизатсие, ки шумо кардед, барои мо низ дар кор аст, чунки мо ҳам Дар лобалои дастгоҳҳои наворбардорӣ ҳамеша кор мекунем ва истифодаи мимика, ишораҳо, ҳолат, масалан, андӯҳ ё ки шодмонӣ, ин ҳама барои мо низ дар кор аст. Яъне мо ҳам метавонем шогирди шумо бошем. Барои чӣ не? Пас кушоед. Ман фикр мекунам, ки бисёриҳо мераванд барои сайқал додани маҳорати актёрӣ. Маҳорати актёрӣ фақат дар саҳнаи ҳунар, дар театрҳо дар кор нест, дар зиндагӣ ҳам гоҳ гоҳ дар кор мешавад. Албатта, яъне ҳамроҳи суҳбат кардан, яъне озод бошӣ. Ман дар театр, яъне студия ҳам дорем, ки дар театр қариб, агар хато Дар зиндагӣ ҳам дар кор аст. Бубинед, ман чаро мегӯям, ки масалан, маҳорати актёрӣ дар зиндагии рӯзмарраву ҳамарӯзаи мо дар кор аст. Ба чӣ хотир мегӯям? Ба хотир ки психологҳо мегӯянд, ки вақте ки волидайн ё ин ки падар ё ин ки модар аз кор меояд ва кӯдаки хурдсол ӯро дар хона интизор аст, бояд вохӯрии волидайн бо кӯдак ончуноне бошад, ки гӯё ки як сол якдигарро надиданд, ва меҳри кӯдак бештар мешавад, мегӯянд равоншиносон, психологҳо. Ва бубинед, ки барои ин ҳолатро нишон додан магар маҳорати актёрӣ дар кор нест? Ман фикр мекунам, ки маҳорат не, яъне агар мактаб бошад, яъне барои танҳо яъне Не, ман фикр мекунам, дар рӯи ҷаҳон одаме нест, ки аз кор омадам, маро на ханда мефорад, на бозӣ мефорад, на ман хаста аз кор, мисли лимӯе ки ҷабида шудааст, обашро гирифтан, ва ман маҷбурам, ки маҳорати актёриро истифода Ана бубин, барое ки маҳорати актёрита истифода барӣ, танҳо дар коре ки переключаться кунӣ. Ана барои ҳамун переключаться кардан сабақи ҳамун омӯхтани маҳорати актёрӣ лозим мешавад. Барои ин ки маҳорати актёрӣ, омӯхтани маҳорат, яъне ин чист? Яъне дар ҷаҳон нест шахсе, ки ҳунар надошта бошад. Ҳамаи мо актёрем дар зиндагӣ. Яъне мо гиряам мекунем, механдем, анекдот нақл мекунем, суҳбат мекунем, ҳамин аст. Яъне фарқи актёри профессионалӣ аз яъне одами оддӣ танҳо дар ҳамон аст, ки актёри профессионалӣ метавонад переключаться кунаву ва аз худ як чизеро берун барорад. Ҳо, яъне ана ҳамин чиз лозим аст. Яъне мо маҳорат, яъне ман актёрӣ наметавонам омӯхта, яъне ман наметавонам, ки Орзу аз Орзу Исоев актёр кунам. Орзу Исоев актёр аст. Танҳо метавонам биомӯзам, ки чӣ гуна ҳамон актёрия бирорам, ки чӣ хел переключаться кунам, яъне қоидааш. Ҳо, ана ин аст, яъне ҳамин корро метавонем. Хуршед, ҳоло шумо коргардони, саркоргардони театри Маяковский, театре ки ҳоло вуҷуд надорад. Биноаш вуҷуд Тахриб шуд театр, ҳоло кӯчит рафт ба театри Лоҳутӣ, ҳоло дар театри Бале, яъне мо иҷоранишинем дар театри Лоҳутӣ, аммо Чӣ иҷоранишин? Пул медиҳед ба Не, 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 мисли иҷоранишинем мо, ҳамин хел мегӯем, аммо не, пул наметиҳем, барои ин ки мо хеле миннатдорем аз театри Лоҳутӣ, чунки аввалин театре, ки вақте ки бино хароб карданд, аввалин театре буд, ки гуфтанд, ки биёен оғӯши мо, оғӯшона кушоданд, гуфтанд, биёен дохили мо ва биёен дар бинои мо зиндагӣ кунем, даст дароз карданд, то вақте ки яъне бинои мо омода мешавад. Ва воқеан ҳам бинои театри таърихии Маяковскиро тахриб карданд ва шояд ба ҷояш дар дигар ҷо театри боз ҳам бошаҳоматтар бисозанд. Вале дар ҳамон шабу рӯзи ҳассос, ки актёрҳо гиристанд, ҳунармандон нахостанд, ки ин боргоҳи ҳунарро аз даст бидиҳанд, роҳбарияти театри академии драмавӣ ба номи Лоҳутӣ ба ҳунармандони театри Маяковский даст дароз карданд ва онҳоро дар паноҳи лутфу меҳрубонии худ ҷой доданд. Ҳамин тавр буда? Бале, медонед, биное ки Маяковский вуҷуд дошт, яъне бинои театри Маяковский, пештар театри Лоҳутӣ дар он ҷо тавлид ёфта буд ва баъд як гурӯҳи дигаре тавлид ёфт, бо гурӯҳи русӣ ҳамроҳ кор мекарданд дар як бино. Баъд бино сохтанд барои театри Лоҳутӣ, яъне Лоҳутӣ бинои худ рафт. Баъд боз як соли ҳаст буд, ки бинои Лоҳутӣ тамрин бояд мекарданд, пурра тамрин бояд мекарданд. Лоҳутӣ боз ба Маяковский омаданд, ҳамроҳ буданд ва барои ҳамин гуфтанд, ки акнун навбате расид, ки Маяковский бо мо бошанд. Аҷаб коре! Инро мегӯянд ҳамраии касбӣ, профессиональная солидарность. Ва як чизи дигар, Хуршед, вақте ки шумо ҷо надоштед ва шуморо ба театри Лоҳутӣ даъват карданд, роҳбари театри Лоҳутӣ кӣ буд? Ҳамон шаб рӯз роҳбари театр Лутфулло Давлатов буд. Офарин, аҳсан ба Лутфулло Давлатов, ин ҳунарманди номдор. Хайр, ман дар ниҳояти барнома мехоҳам чанд дархосте аз шумо бикунам, шумо дархости маро иҷро кунед, фақат ҳамчун ҳунарманд. Ман пешниҳод мекунам, ки ман дар зиндагӣ бисёр бо як нигоҳ тарсро нишон бидиҳед, бо як нигоҳ тарсро нишон медиҳед дар дастгоҳе, ки шуморо аз пеш сабт мекунад, ин дастгоҳ. Яку якбора бо ҳисоби се. Масалан, аввал ҳолати муқаррарӣ, ман як, ду, се мегӯям, тарс. Як, ду, се. Бас буд, намедонам. Олӣ буд, браво! Акнун ҳайрон шудан, боз ба ҳамон ҳисоб, яъне ҳолати муқаррарӣ, як, ду, се, ҳайрон шудем. Ҷолиб, браво! Хайр, боз кадом ҳиссиёт аст? Ҳиссиёти нафрат, яъне бадбинӣ, нафрат, нафрате, ки бидуни сухан бошад, масалан, нафрате, ки бо нигоҳ, бо образ. Аввал ҳолати муқаррарӣ, шумо медонед, ки кадом дастгоҳ шуморо сабт мекунад аз пеш? Бале. Як, ду, се. Хеле хуб. Акнун ҳолате, ки масалан як хонум барои шумо писанд аст ва мехоҳед дили ӯро ба даст биёред, нигоҳи ошиқона ба самти хонум. Як, ду, се, рафтем. Это немножко коварно получилось. Хуб, ҳамин ҳунар дорам. Беҳтарин, ман кайф кардам. Саломат бошед, раҳмат. Вот это мне нравится. Я никому как, а то что-то мы о грустном начали все. Акнун медонед, ҳисси чӣ? Ҳисси Я загорелся. Ҳисси чизеро, ки пинҳон мекунӣ, масалан, чизеро дуздӣ кардаӣ ва намехоҳӣ, ки туро бишносанд ва дар бораи дуздият бидонанд. Як, ду, се, рафтем. Браво! Я себя ворон почувствовал. Хуршедҷон, сипос. Ман аз ин беш дигар шуморо ғам намедиҳам. Ин ғамтин, ин як чиам буд, чӣ хел? Олӣ буд. Ин қадар шумо зебо нақш меофарид. Ман воқеан аз рӯи асари Чехов, вақте ки шумо як спектаклро рӯи саҳна овардед, ман он ҷо лол мондам аз бозии шумо. Ман тамошо кардам, кайф кардам. Беҳтарин бозӣ буд аз ҷониби шумо. То ҳол фаромӯш намекунам, то ҳол он манёвр, он бозиҳо, он нигоҳҳо, он имову ишораҳои шумо ҳеҷ аз ёдам намеравад. Саломат бош. Хуш омадед ба барномаи. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Муваффақ бошед. Ман ҳама вақт нигоҳ мекардам, барномаота тамошо мекардам, э худо, ин одами хуб мара кай даъват накарда боша, ки барам пеш. Ва дирӯз, вақте ки занг задим, вақте нигоҳ, навиштаги Орзу. Ура, наконец-то этот день настал и я приду с ним пообщаться. Албатта. Саломат бошед, раҳмати. Ва боз барномаҳои ояндаро низ бо иштироки шумо бо камоли майл таҳия мекунем. Зиндагӣ бо Мунира, муносибат бо Минно, ҷудошавӣ аз Мунира. Пеш гуфта будед дар ин бора ё на? Ба фикрам, Як бор, ба фикрам, дар куҷое буд? Не, дар васоити ахбори умум дар назар дорам. Ба фикрам, не. Пас ногуфтаҳои мо ногуфтаҳои ҳақиқӣ шуд. Хуш омадед, Хуршедҷон, мамнунам. Муваффақ бошед, мусаллат бошед, чун ба маснади саркоргардонӣ дар театр расидед. Таманно мекунам, ки як рӯз шумо роҳбари театр шавед ва шояд вазири фарҳанг. Мумкин аст, ки ман танҳо актёр бимонам. Хуб, коргардон ишон. Оре, ҳар он чизе, ки дилатон мехоҳад, ба ҳамон чиз бирасед. Саломат бошед. Сипос, хуш омадед, Хуршедҷон, мамнунам. Хайр, худоҳофизӣ мекунем, мусаллат бошед ҳамаатон.